ассалому алайкум тамошобинони гиромии канали Фарсван. ман бо шумо Толибшо. дӯстони азиз, дар ин видео ман барои шумо дар бораи бизнеси лимон гап мезанам ки шояд барои шумо писанд ояд. шумо ки тайёр ҳастед, рафтем. аксарияти деҳқонони осиёи марказӣ лимонро дар гармхона кориш медиҳанд, барои он ки лимон дар 0 градус сабзидан мегирад ва дар зимистон гармхонаро гарм кардан шарт нест ва бениҳоят аз шумо меҳнати кам талаб мекунад. агар ки шумо дуруст парвариш кунед, дар 5 сотиқ замин дар як фасл 20 000 сомонӣ кор кардани шумо мумкин аст. барои ин серҳосилтарин навъҳоро бояд шумо интихоб кунед. дар ин навъҳо медароянд: навъи майкоб тез месабзад ва меваҳояш шерин аст. аз 200 то 300 мева медиҳад. вазни меваҳояш аз 130 то 140 грамм мешаванд. навъи грузини нав тамоми сол ҳосил медиҳад. хушмазза ва бо камурӯқияш шинохта шудааст. ин нав барои шароити хона мувофиқ аст. аз 100 то 200 мева медиҳад. вазни меваҳояш 120 грамм мешаванд. навъи павлов дар миёнаи лимонҳо аз ҳама баҳайбаттарин ба ҳисоб меравад. баландии қадаш то 2 метр мерасад. барои ҳамин ҳам меваҳояш калон мешаванд, лек пӯсти ин меваи калон тунук мешавад. ин навро барои шароити хона ба нишон гирифтаанд. ӯ ба ҳар гуна обу ҳаво пуртоқат аст. аз 40 то 120 мева медиҳад. вазни меваҳояш аз 200 то 500 грамм мешаванд. навъи ҷенова қади дарахташ паст мешавад, то 130 сантиметр месабзад. ин нав бо ҳосилдории баланд ва хушмаззаи меваҳояш ҷудо шуда меистад. дар дарахташ хор намешавад. аз 120 то 180 мева медиҳад. вазни меваҳояш 100 грамм мешаванд. навъи майер ё ки хитойча қади паст ва таъми турушаш шинохта шудааст. ба меваҳои майда ва турушаш ҷудо шуда меистад. мевааш пурра напухта ҳам хӯрдан мешавад. давоми сол ҳосил медиҳад. беист аз ҳама ҳосилнокӣ зиёдашро дар фасли зимистон медиҳад. аз 40 то 100 мева медиҳад. вазни меваҳояш 100 грамм мебошад. фарқ надорад шумо кадом навро интихоб мекунед. агар шумо шароити хубро ташкил надиҳед, ҳосили зиёд гирифтан наметавонед. рӯшноиро таъмин кунед. навъҳои юбилей ва павлов рӯшноиро ин қадар дӯст намедоранд ва дигар навъҳояш хело зиёд дӯст медоранд. сабабгари асосии доғҳои барг ва пӯст ин офтоб мебошад. дар тобистон баъди гирифтани салафан шоху шаппаҳоро партоед. барои салқин шудан ба талаб мувофиқ мешавад. дар зимистон бояд дар 0 градус паст нашавад. барои ин гармхонаро гарм кардан шарт нест. дар саршавиҳои моҳи ноябр дар вақти пӯшондани салафан ба 2 қабат салафан пӯшонед. дар мобайни якум ва дуюм қабати салафан ба калашкаҳои холиро ҷойгир кунед. дар ин ҳолат шумо эффекти термизро ҳосил мекунед. мобайнаш 10 сантиметр кушода ба 2 қабат салафан пӯшонда, гармхона дар зимистон гармии дурунро нағз меқапад. баклашка сабук ва хело қулай мебошад. ба ҳар гуна риштаҳои сахт дар мобайни салафан ӯро ҷойгир кунед, яъне бандед, хело хуб мешавад, яъне ба мақсад мувофиқ мешавад. дар моҳи апрел то моҳи сентябр намнокиро зиёд кунед. дар як сол як бор ба барги лимонҳо обчошида шуштан ба ҷони лимонҳо ҷон даровардан ҳисобида мешавад. дар моҳи ноябр то моҳи март барои натосидани решаи дарахт обмониро қатъ кунед. дар вақти об мондан бо ҳар гуна минералҳо об монданро тавсия медиҳем ки
барои лимонҳо ҷон медиҳад. агар ба таги лимонҳо ҳар гуна пусидаҳоро партоед, решаи дарахтро ба қувват мекунад. барои ҳосилнокиро зиёд кардан боз як имконияти хуби дигар замбури асал аст. як қутӣ замбури асалро ба гармхонаи худ ҷойгир кунед. барои чанг кардани баргҳо хело ёрии калон мерасонад. агар хуб парвариш кунед, даруни 1 ё 2 сол ҳосилҷамъкуниро сар мекунед. айёми ҳосил ҷамъ кардан соли 5 ё 8 мебошад. 1 сол кориш диҳед, 10 сол ҳосил ҷамъ кунед. фурӯхтани меваҳои лимон барои шумо ба боварӣ комил мегӯям ки мушкил намеояд. дӯстони азиз, ба норасидаҳои видео аз шумо узр мехоҳем. видео агар барои шумо писанд омада бошад, ҳатман лайкро пахш кунед. дар канали мо меҳмон бошед, ҳатман обуна шавед, подписатсия намоед ва колоколчикро пахш кунед ки видеои навбатии мо аввал барои шумо ояд. дар комментария фикру ақидаҳои худро нависед. ба ёру дӯстон ин видеоро равона кунед, падилисташ кунед. дӯстони азиз, боқӣ монда дар паноҳи Аллоҳ бошед. мо бо шумо ҳастем, шумо бо мо монед.